Ҳамин ма да сум проблема неста, медонед нухя? Ман метавонам ҳозир бирам ҳам гелик бихарам. Не ки ман ма да 04 советский маъқул. Каса ман советский 04 харидам. Ай, и гната бия кай Мухторҷон. Ина ин ҳами ҷабза акаҷон. Ин ҳами ҷабза акаҷон. Кота бигам ҷо одам мешина. Гӯш кун. Ман метавонистам ки шуморо ҳамин рӯз абеда ягон шашликхона деона барам. Хит кардӣ? Не ки шумо бародари наздик ҳастем, ман гуфтам ягон боғ, ҳавои тоза, ягон мақсад иҷара би чихе боду ҳавош дига. И гната би ин ҳами ҷабза акай Мухторҷон мушқатӣ. Ин ҳами ҷабза. Вечно шумо мара бовар намекунед. Бачаҳо, ҳамин рӯз то рӯз эҳсоси дурун гуфтаест ки ман ганда пулдор шидастам, не ки сумдори вазмин шидастам. Аҳамият додем? Ай, акай Мухторҷон, ина ина ин ҳаминҷа мушқатӣ биза акаҷон. Ҳамин эҳсоси дурунам гуфтаест ки ирӯз пага пулдори сахт мешавам, дом мебардорам, ҳамсоя дар ин ҳамихе хона тақсим мекунам. Ай, акай Мухторҷон, ина ин ҳаминҷа акаҷон мушқатӣ биза. Мухтор ина инҷа да мега. Аллат мегум аллая, ҷуни бобош аллая. Ва дадани, и чӣ хел кард? Чӣ ушток кашдестай? Ман на уштока ёд гирифтесам. Ҳашт бара, брат. Бахшиш ака, ман на уштока ёд гирифтесам. Бозам бахшиша дарам. Дасара ёд нагирифтӣ. Бача, чо кардӣ соз? Меша, чо кардӣ ака? Чӣ ба и дастот чиркинау ду чилика тозаай? Охи ака, ман на уштока ёд гирифтесам. Ёд гирифтай ку? Э, не ки бо даъвои зур. На, ҷои дамгирӣ аёфтем. Бача бо кияи? Алё. Сафар, иҷодаи? Срочно бихе ба хонаро биё ки хабаро бадан Сафарҷон. Буҷум, буҷум. А бача бе нав дам гирифтем. Майли, майли омадам ӯзи. Май. Ҷоник чикор кардӣ? Ҳичи бача, биё айс гузарчи. Э бача, чӣ гапа тинҷи ала хоно кай? Короче, Сафар хабаро бадан. Чӣ гап э бача тинҷи ала хоно кай? Короче, Сафарҷон, ду хабара дорам. Як хабари бад, як хабари хуш. Кадомаш сар кунам? А хабари бадаш сар ка, аввалан бадша ҳал кунем. Хабари бадаш ҳамая Сафарҷон ки мара ай кор сир кардам. Э не ай. Хабари хубаш чия ягане? Хабари хубаш ҳамая ки турам сир кардан. Э бад як муша. Давай, давай. Бемор, аз чӣ шикоят дорӣ мегум? Аз шабои бехобӣ. Не, ман кишта наметавонам. Хай биё ту бикиш телефон. Боз чӣ шикоят дорӣ? Дурӯғгӯ шидагим. Телефонат киҷо шид? Алло. Кам занг. Ой, на срочно омадесам. Мебинем, мебинем. Алло, ҳоҷон. Ина омадам, мо туҳфата гирифтем. Ту наметавонам. Ту ба ман рафтӣ. Мошини қимат. Мае бемор. Бо ягон шикояти дига дорӣ? Ғамзада шидагӣ. Мара сарте, ту мара сарте, суратомона дабдарте. Ту зади рафтӣ. Ман то кай брат гирифтам. Боз чӣ шикоят дорӣ? Фаромӯшхотир шидагим. Ҷон, чо кардӣ ра? Ҷон, соз брат.